исматулло абдуллозода раиси пешини фурудгоҳи байналмилалии душанбе ки бо гумони аз худкунии садҳо миллион сомонии буҷа дастгир ва сипас шартан раҳо шуда буд, пурра аз ҷавобгарӣ озод гаштааст. рустам мирзозода раиси додгоҳи олии тоҷикистон 21 июл дар нишасти матбуотӣ баъзе ҷузъиёти ҳукмро ба хабарнигорон гуфт. бо дастури намудаи ҷиноятҳои 245-323 340 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда ҷазои ниҳоӣ дар намуди ҷарима ба андозаи 2200 нишонида барои сопо баробар ба 165 000 сомонӣ риёндан ба фоидаи давлат таъин карда шудааст ва бинобар савоби пардохт гардидани зарари ба давлат расонида шуда нисбати ӯ ҷазо дар намуди ҷарима таъин карда шуд. мақомот пештар гуфта буданд ки исматулло абдуллозода тақрибан 95 миллион сомонии зарарро ҷуброн карда бояд боз бештар аз 922 миллион сомонии дигарро баргардонад. дар нишасти додгоҳи олӣ гуфтанд ӯ зарари расонидашударо пурра баргардонд, вале санҷидани дурустии ин иттилоъ ба воситаи манобеи мустақил феълан имкон надорад. хабарнигорон аз раиси додгоҳи олӣ пурсиданд ин ҳукм то куҷо одилона аст ва оё исматулло абдуллозода метавонад дар мансабҳои давлатӣ кор кунад. посухи рустам мирзозода чунин буд. ба қои қонунӣ даромадан надаромадааст ва вобаста ба ин ҳукм эътироз ё шикоят ворид нагардад. дар сурати ворид шудани шикоят ё эътироз дар марҳилаи кассатсионӣ бошад ё марҳилаи назоратӣ бошад, омӯхта пурра баромада мебинем. ба иттилои раиси додгоҳи олӣ бар асоси ҳукм абдуллозода 4 сол наметавонад дар мансабҳои давлатӣ кор кунад. исматулло абдуллозода 9 сол раиси фурудгоҳи байналмилалии душанбе буд. аз ин пеш додгоҳи шаҳри душанбе 5 мансабдори собиқи фурудгоҳи байналмилалии душанберо ки якҷо бо исматулло абдуллозода ба тасарруфи 1 миллиарду 245 миллион сомонӣ муодили беш аз 100 миллион доллар гумонзад буданд, низ бо пардохти ҷарима озод карда буд. парвандаи исматулло абдуллозода ва чанде аз зердастони собиқаш баҳсҳоеро дар ҷомеаи тоҷикистон аз ҷумла миёни корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ба миён овард. бархе инро як намунаи густардагии фасод дар тоҷикистон гуфтанд ва бархе дигар аз беҷазо мондани абдуллозода изҳори нигаронӣ карданд.